Ассалому алейкум, бардори азиз. Рӯзи ҳамагитон бахайр бошад. Иншаллоҳ ҳамаи худ ҳастен, саломат ҳастен, саломатиятон ҳама нағза. Шумо қарор доред дар канали Умедҷон Техноблог ва имрӯз бо хати шумо бошад Умедҷон. Хоб бардори азиз, имрӯз дар бораи ягон видео дар бораи ягон телефон ёки дар бораи ягон маҳсулот мешавад. Бардори азиз, видео ман хостам ки шуморо хотиррасон кунам ва камеам бошад мисол фикрҳои худам барои шумо барасонам. Бардори азиз, чӣ хел ки хабар дорен як ду рӯзаи охирон уша аллакай дар Москва хабарҳои нохуш хати мисол ҳаматон ба хабар ҳастен уша аллакай. Ва бардори азиз, чӣ гуфтам мехоҳам ба ин видео? Хоб, ман мисол ҳамчун як нафаре ки дар ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол ҳастам ва видеои мара мисол бардорҳое ҳастанд ки тамошо мекунанд, раҳмати калон. Ва бардоро як чӣ гуфтам мехостам ва барои нафароне ки мисол дар шаҳри Москва дар нимамин мақсад муҳоҷирӣ омадаганд ва кор мекунанд дар ҳамин территорияи Россия. Бардори азиз, вақте ки шумо WhatsApp истифода мебаред ё Telegram истифода мебаред, бардори азиз эҳтиёт бошед ва ба ҳар хел гурӯҳҳое ки дар WhatsApp ҳастанд, дар Telegram ҳастанд, хоҳиш мекунам аз шумо ба ҳар хел гурӯҳҳое ки надониста мисол гурӯҳа намедонед чӣ гурӯҳа, чӣ хели гурӯҳа, ба он хели гурӯҳҳо беҳуда ва баҳуда шомил нашавед ва ҳамроҳ нашавед ҳам хели гурӯҳҳода. Ва бардорее ки мисол дар нимамин мисол дар ин Москва ҳастен ёки дар территорияи Россия ҳастен, документотон я бояд назар бигзаронед ки документотон дар кадом ҳолат қарор дорад, регистратсияон чӣ хел ай, патентотон чӣ хел ҳолат аст, я бояд назар гузоред ба хотири оне ки мисол баъди ҳамин хел ҳодиса уҷа аллакай бо редҳо сар мешаванд ва дар куҷоҳое ки дар кадом квартира ё общежитие ки мигрантҳо хобанд ба ҳамон ҷо уҷа аллакай редо сар мешавад, редо мераванд. Ба ин хотир документотонро ҳамавақт қаттитон сабой гирен. Қади кӯча мебуроен, магазин мебуроен, метро мерен, ҷои кор мерен, ай кор мегаред меоед, ҳамавақт документотонро по порядку қаттитон гирен, гарден, ба хотири оне ки вақте ки агар документои шумо қаттитон сабой бошад бе ягон проблема, иншоаллоҳ худо хоҳад ягон проблема намешавад. ва бародарое ки мисол забони русиро намедонед, дар шаҳри Москва ҳозир қарор доред, забони русиро хуб намедонед, хоҳиш мекунам аз шумо хутон тоқа нагарден ва қатъи нафароне гарден ки забони русиро медонанд ва мисол ҳар як одаме ки дар қади кӯча шумо мебинед, одами ношиносе ки мисол дар қади кӯча мебинед, ҳамон одамо мисол ҳар гаптон гуфтанд, ҳамон мақсад он гапҳошонда розигиам натиҳед, барое ки ой одам намешиносем, вай кияй, чияй. Ба ин хотир ҳамвақт каллатонро кор фармоед. Бардори азиз, ай ҳама чизе ки мисол бо илтимос мекунам, илтимос ай ҳаматон документотонро як бор ай назар гузаронед ва документотонро қаттин сабой гардонед ва агар ки забони русиро намедонед, хоҳиш карда мешавад ки қатъи як нафаре гарден, қатъи як бародаре гарден ки забони русиро медонад. Умедворам ҳамаш ин ҷо ром мешавад. Худтон эҳтиёт кунед. Саломат бошед.